قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. ин видеоҳоро хоҳарҷонам ай питермадарӯӣ кардагиай, барои ҳамин ман ҳамиқаки ай болош гап мезанам, қайти шумо суҳбат мекунам. имрӯз рӯзи дироз ман дар кӯчаим даву този документҳо қатӣ дӯстони азиз, барои ҳамин видеоам карда натонистаистам. видеои гузаштаам да гуфта будам ки мақсад загранда месупорам, загран паспорт намекунам, барое ки заграни тоҷикӣ хидмонқатӣ рафта мешидааст. барои ҳамин насиб кардагӣ боша рӯзои 27 ё 26 ман раҳда мебурам иншааллоҳ. гудаком ҳамашон мара интизоранд, мақсад оча мебиёя, бува мебиёя гуфта ва қайсингилмам занг заданд ки мақсад то ида бирас биё хона, идгардак мекунем ҳама каса. рости ида ман хонаи хуштоманам да успет намекунам, барое ки хидмон 29 да ифтор дорем, хона да ифтор мекунем. барои ҳамин аввал хостам очамшон да камтарха ёрдам мекунам ва баъд гудакома заграношна месупоруму баъд сини хонаи хуштоманам мерам. имрӯз МФЦ рафтам, регистратсияи маам тайёр шидааст ва регистратсияи гудакома супоридам ва гудаком да СНИЛС гирифтам, худма СНИЛСома переоформит кардам. ман яксола прописка кардам, барое ки мумкин насиб кардагӣ боша, як сол баъд хонаи хидмон асос ки кардем, дар хонаи хидмон регистратсия мекунем паста яъне. оли бо бисёриҳо савол метиҳанд ки яксола қатъи материнский капитал наметиҳа ё ки пособия наметиҳа. ҳамаша фаҳмидам, медодиянд, барои ҳамин яксола кардам. чанд нафар дар бораи переселени мара савол доданд, ҳамуҷа дам ҷавоб додам, лекин мебинам ки ҳамин савола бисёр додаистанд. барои ҳамин мехоҳам дар ҳамин видеом шумо да ҷавоб гӯям. дӯстони азиз, нашоти переселение, чанд кас переселени қатъи омада будиянд, лекин пул нагирифтиянд. рости ман аввал намедонистам амихе будагиша. мара ҳамин духтаре ки документ тайёр мекунад ҳавай гуфта ки мешава гирифта. чанд касе бо гирифтиянд, 20 000 гирифтиянд. бисёр одамо мара савол доданд ки шумо чӣ хел ана переселени қатъи супоридено, шумо да пул метиҳад давлат ёрдам пулӣ метиҳад. барое ки ман ами гудакома гражданство гирифтам, ва одамои гирифта метавонанд ки переселени қатъи супоридагӣ бошанд. ин хел одамое ки на основанияи мисол шавҳар ё падар модар мегиранд ва ё гирифта наметавонанд. именно ҳамин одамое ки переселени супоридагианд ҳава ё гирифта метавонанд. одаме ки мисол ман ина якумаш ман переселенида ягон оиламона нанависондам, барое ки хай хоҳарам худаш дора паспорт, ана падар модарам на основанияи ман мегиранд. вақте ки масалан ҳозир шумо оилатона менависонед, масалан вай одамо ай тоҷикистон мебиёянд, ай тоҷикистон ки омаданд, билетшона ҳатман гирифта монен, ҳамара ксерокопия мекунен. баъд ҷое ки шумо переселение гирифтен, анамуҷа мерен, ҳамуҷа да мепурсен, баъд шумо да нишон метиҳад ва я заявление менависонен, чанд қае ки расход карден, чизе ами мисол документ да расход карден, госпошлина масалан 3500 да чек канда будам. ҳаваёро ҳамара ман гирифта мондам, насиб кардагӣ боша. ҳозир ба фикрам успет намекунам, барое ки вақтам кам аст. тоҷикистон ки рафтам омадам, мерам ҳамара месупорам, насиб кардагӣ боша. то 3 моҳа гуфтагиана, лекин 1 моҳда дар картатон пул мегузарондиянд. хоста будам очам да сюрприз карда равам. ана очам занг мезананд дина, баъд мегӯяд ту омаданӣ? ман гуфтам ки хандидам, гуфтам не. ба очам мега охи мега дугонамам хеле мега ки мақсад ту омадаистаӣ? гуфтам ай не, намерам, оли киҷо мерам, гудаком омадаистанд ку? аёдам биромада ки ҳамсояҳомо мара тамошо мекунанд бисёршон ва да очам гуфтиянд ки мақсад тахмина омадаистай. барои ҳамин очам мега ман ютуб даромада наметонистам,
келинмон хоб будай қати гудакшон. Баъд ана бачаи калоним дар берун будай. Оча мега тахмина тиҷи ана поиск да задам биромад ва мега видео да гӯш кардам ки ами хеле меги ки мақсад мерам Тоҷикистон. Мехостум очам да сюрприз карда равам. Хай нашид, ҳеҷ гап не. Ана фаҳмидан ози акум ва ё раҳ нигоҳ карда истанд. Очам бо гуфтанд ки агар не барвақттар биё ман 29 да ифтор мекунам хонада. Хай мо да ёрдам мекунӣ. Барои ҳамин хостум 27 ё 26 да бипарам бирам. ҳоли хай билета намедонам ай ки ҷо мегирем билетора. рӯзи чоршанбе насиб кардагӣ боша регистратсияҳои кӯдакомам мегирам. ҳар се кӯдакомам регистратсия кардам. бачаи калоним намебиёд, яъне ки ҳар сол регистратсияш мекунам. дар бораи пособия фаҳмидан хоҳем агар дӯстони азиз МФЦ-и тарафи худтон равен, ҳамон МФЦ дар ресепшенда ана духтаро меистанд, аз ҳаваё мепурсен, ҳамаи саволотона ҷавоб медиҳанд. барое ки ман мерам беҳад духтарои хуб ҳастанд. чанд бори пешон биромадам даромадам, ягон чи бо аёдо мебурая бо мегардам мебиём. уже ваё мара шинохта карданд, барое ки ман чанд коро мабуд кардам худи МФЦ-да. чанд боре ки ман пеши авай духтаро даромадам, беҳад духтаракҳои хуб хушрӯ муомила карданд ва хушрӯ ҷавоб доданд. саволое ки ман пурсидам ҳамашда ҷавобома гирифтам, корома ҳал кардам. асос ҳамин забони урусиро бидонен агар ана дилшона ёфтан беҳад осон аст. дина то навбатам омадана бовар кунен як 10 зана қати шинос шидем. ҳамашон ай Москва омадян, ай раҳи дур, ҳама омада дар ҳамаи Обнинск мекунам, барое ки ба фикрам осонтарай нисбат ба дигар шаҳрҳо. дар Обнинск осонай паспорт гирифтан. як рӯз пеш рафтам, рӯзи панҷшанбе буд. ба сари документома рафтам, папкама гирифтам. аёдам биромадай ки паспортма ман айдорони папка гирифта будам. дута маршрутка қати мерам. рафтам пеши дараш, мебинам ки паспортам нест. бо ай ҳамуҷа гаштам, омадам. ба рӯзи ҷумъа рафтам. рӯзи ҷумъа рафтам, баъд ҳамин якум шида даромадам, гирифтам регистратсияра. ба ана регистратсияи кӯдакома додам. ай ҳар сешона оли насиб кардагӣ боша фарёд мекунанд, телефон мекунанд. ба рафта ай кӯдакома мегирам. намедонам ози пособия да супорам бирам ё ки омада супорам, намедонам. пособияро супоридаам натонам, ба фикрам Калуга мерам, барое ки ана то омадан мона яке пула гузаронан, агар дар картам насиб боша ба ҳамон пуло раҳпулӣ карда мебиём. ман аввал фикр кардам кӯдакома ана регистратсияшона кай биёянд баъд мекунам, хеле набудай. вақте ки гражданство мегирифтем, кӯдактон хоиҷада ҳаст нест, регистратсия мекардиянд. ҳар се кӯдакома регистратсия яксола кардам. бо тимболи бе ҳамон собственник рафта мекардаем. ҳозир ман дер видео карда истам, барое ки давотози документ қатиям ва хонаҳоро ҳамара ҷамъгир карда истам. ҳамин чени шавҳарам пасуда мондагӣ ҳамаша коробкаода ҷамъ карда истам. пушукҳои зимниёро ҳамара ҷамъгир кардам. полкаома ҳамара холӣ кардам. мегирифтагӣ чизома тайёр карда истам. барои ҳамин дӯстони азиз ягон чи пухтупаз накарда истам. ҳоли то рафтан ман ҳоли як дута видеои дигар мекунам. дӯстони азиз, дар инҷа боша навори мо ба охир расид. то наворҳои оянда Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.